нархи об ва хидматрасониҳои дигари коммуналӣ дар тоҷикистон боло рафтааст. ҷамшед Табарзода, раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммуналии Тоҷикистон, дар ин бора рӯзи 2 феврал дар нишасти матбуотӣ хабар дод. мо 15% дар ҳақиқат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаро зиёд кардем. Албатта ҳадафи асосӣ сифати хизматрасониро боз хубтару беҳтар кардан. арзиши 1 метри мукааб об барои аҳолӣ ба ҳисоби миёна ки 1 сомонию 30 дирам буд, акнун ба 1 сомонию 50 дирам расидааст. барои касоне ки дастгоҳи ҳисоби об надоранд, арзиши об барои ҳар узви оила ба ҳисоби миёна 8 сомонию 10 дирам таъин шудааст. ин нархномаҳо на фақат ба Душанбе, балки ба минтақаву маҳаллаҳои берун аз пойтахт низ рабт дорад ва мақомот иддао доранд, ки ҳар сол дастрасии мардумро ба об беҳтар мекунанд. با در نظرداشت افزایش یافتن اهالی جمهوری تاجیکستان چقدر که محترم رئیس درج کردن مثلا ما 2.4% دسترسی اهالی را با مشاکی و راهپای پرتاب تامین میکنیم. боло рафтани нархи об дар ҳолест ки бахше аз сокинони Тоҷикистон аз мушкили дастрасӣ ба об нигаронӣ доранд. сокинон дар бисёре аз деҳаҳо маҷбуранд аз дурии чанд километр ба хонаашон об кашанд ва ё аз мошинҳо об харанд. мақомоти Тоҷикистон барои ҳалли мушкили об дар ҷаҳон ба Созмони милал пешниҳодҳо фиристода дар Душанбе чанд нишасти бузург гузаронидаанд. бо вуҷуди ин то ҳол беш аз 30% аҳолӣ дар дохили кишвар ба оби ошомиданӣ таъмин набудаанд. ба ҷуз аз об дар аввали соли 2026 дар Тоҷикистон арзиши барқ боло рафт. дар Тоҷикистон ки мардум аз камбуди кору маоши муносиб азият мекашанд ва бештар ба пули фиристодаи наздикони муҳоҷирашон такя заданд, афзоиши нархи обу барқ ба ҷайби онҳо бетаъсир нахоҳад монд.